алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони дуюмии шабакаи мо ва ҳар ки ҷое бошен худованд нигаҳбонтон боша ва танатон сеҳат боша. Аввал бародаро ва апҳаву хуҳаро ва дар навори имрӯзаи мо иншоалло ки нами хона ҳозир навор ремонтша старт кардагием. И хона 1 шпаклевка потолок азем, сенарам 1 шпаклевка узоли вали қатъи гилш мепартоем, ремонти нав меша, бо дари дуввум тағйирот мекунем, потолока рисунка мебурорем, бари болоро паластар метем, иҷои телевизор мешавад бари боло. Ҳозир ина пиши ман нигоҳ кунед чӣ хеле хона. Баъдан навор мекунем, чистовой пешкаи шумо мегардонем ва дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем, дар канал обуна мешавем бародаро. ва касоне ки мехоҳед намихе ремонт кунед дар номери болои экран мондагӣ дар WhatsApp, Telegram, имо бинависонед, иншоалло нашод нархнамо суҳбат мекунем ки ҷое ки боша ремонтам мерем бародаро. ҳозир ами хона дар Қарған дар қишлоқи Алқаҷар ремонт кардем ин хонара. Иншоалло чистовой шав бо навор мекунем, пешкаи шумо мегардонам ва худованд нигаҳбонтон. Фикротонро дар комментария бинависонед. Дида истуден рисункаи потолок қатъи стена типа стенаҳои пастсафкаборӣ гил задем на скотч заги ҳама ҳозир рисункаи бировардагӣ тайёрай. Фақат бояд рангш кунем, ранг тайёр кардагӣ сателда тазик дарехтем. Итаҳо ҳама плинтусори сиёҳ меояд, типа плинтус. Ана и 4 углам сиёҳ меояд, таҳтақати ҳама вакруг. рисункаҳош бировардагӣ тайёрай. Фақат потолока ҳозир ранг кардан дар кор, байниша трафарет меояд. Трафарет рангша ба шпаклевка мезанем худо хоҳад. Хайдалши бо мезанем на. Неастаем пастафка ва баро рисункаша бировардем тайёр кунем скотчу заги ҳама ҳозир рангш задесем. Дами сатилчае ки дидесем шумо дар дами сатилча 12 номер колери номери 21 дохтагием сиёҳ баъдан як тре эва дар дами як сатили селитраи эмоция. ҳозир якум слоям мезанем. нигоҳ кунед чӣ сиёҳ омадаги ката пештар нигоҳ кунед чанд қадар сиёҳ омадаги. бояд сиёҳи баланд биёяд бе як ҳозир карай ба кашашбо питаца кара хирачоб мешавад. бо дуюм слояша мезанем чун камиёи зара меояд. дастгира фаромӯшам мекунем, лайкора мемонем, даштампони зарим тамокам аломдека пешкаи шумо мегардам. ина бародаро чӣ хеле гуфта будем, рисункаи потолока задем. полнина рисункаи потолок қатъи стенаҳои пастсафкаш тайёрай. ба оинда трафарет қатъи гил бировардем. ё ҳозир лак задагӣ нестанд. ҳозир ҳам хеле тайёрш кардем. скотчҳоро кандам ҳамаро, хостам навор кунам. баъдан хай бо лак задем қатъи гилои загӣ ҳама иншоалло навор мекунем, пешкаи шумо мегардонам. рисунка аҷоибот омагаи хеле ай пешбиниша бо беҳтарини бадай. ина ҳам тарафам хеле гирифтем, паласа овардем, ҷа фуровардем. ба оинда телевизор меояд иҷа. чӣ ҷои телевизора мақсад телевизор меояд нараздидкош дар иҷа омад. хулоса лак задан дар кор, плинтус задан дар кор, тамом дига полни стенаҳои пастсафкаи мо тайёрай. фикротонам метавонед бародаро бинависонед дар ки ҷои ҳамин стенаҳои пастсафка мо тағйирот бидозем ба корҳои дигари дар мақсад объектҳои дигари монда. ҳамхел стенаҳои пастсафкаҳо агар шумо дар маъқул боша ё ягон усои боша бо ягон идеяи дигар дошта боша метавонад дар комментария бинависонад. ин ранг қатъи бировардагӣ гипси чӣ нест, фақат ранг қатъи мо стенаҳои пастсафка бировардем. ҳозир полни тайёрай. ва касоне дар хеле ремонтҳо маъқулай метавонед дар номерҳои болои экран мондагӣ дар WhatsApp бинависонед, нашоти нархнамо суҳбат мекунем ва ки ҷои дар нархҳомо тоғри бигира бародаро ремонтам мерем. трафарета нигоҳ кунед 60/60 чӣ хел ба зеб омадагиай. ва дастгира фаромӯш намекунем бачаҳои оча лайка мемонем ва дар канал обуна мешавем. ва худованд нигаҳбон боша ҳар яки шуморо то навораи ояндаи Сафархон ТВ ра.